яке гӯяд зихатлонам туро чӣ, дигар гӯяд аз Бадахшонам туро чӣ. Дареғ он нест ки марге гӯяд ман тоҷикам туро чӣ. Дуруд дӯстон, дуруд ҳамзабонон, форсизабонон, тоҷикони дунё. Дирӯз як тоҷики қазоқистонӣ ба ман як шикоят кард. Гуфт ки тоҷиконе ки дар Тоҷикистон ҳастанд, як хелош моро ҳамчун тоҷик, ҳамчун тоҷикзабон қабул намекунанд. Ман ба ҳайрон будам ва суол кардам, чаро чӣ гуна, ман нафаҳмидам. Гуфтам як фаҳмонда де. Пас ин мард гуфт мо тоҷикони Қазоқистон ҳастем ки 100 сол, 200 сол зиёд пеш аз Тоҷикистон ба Қазоқистон кӯчида, дар инҷо бобоҳону бузургони мо бузург шуданд дар Қазоқистон, лекин мо худро тоҷик мешиносем ва мо тоҷиктабор ҳастем.